Мо бояд ба рушди забони шево ва шоиронаи тоҷикӣ низ эътибори аввалин дараҷа диҳем, чунки забони давлатӣ яке аз сарватҳои муқаддас ва гаронбаҳотарини мо мебошад. Албатта, пас аз ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ, яке аз аввалин қадамҳои муҳим барои таҳкими пояҳои давлатдорӣ, эҳё ва рушди забони миллӣ буд. Забони давлатӣ дар ҷомеа вазифаи муттаҳидсоз дорад. Тамоми қавму миллатҳои сокинони кишварро ба гирди як рамзи ягона ҷамъ меоварад. Забони тоҷикӣ решаҳои амиқи таърихӣ дорад. Он меросбари забони паҳлавӣ ва форсии дарӣ буда, асрҳо ҳамчун забони адабӣ ва илмӣ хизмат кардааст. Бубинед, ки дар набзи истиқлоли имрӯзаи мо тапиши пурҳарорати дили забони тоҷикист. Ина ҳеҷ кас аз байн бурда наметавонад. Ҳамин забон, ҳамин забоне ки имрӯз мо дар бораи он бо шумо суҳбат дорем, аз даврони пайдоиш, аз давраи Ҷамшед то рӯзгори мо дар аз тунбодҳои таърих раида, борҳо моро раҳонида, ба имрӯз ба истиқлоли нозанин оварда расонид. Ва бубинед, ки мавқеи забони тоҷикӣ чӣ хел манзалаташ, мақомаш чӣ хел тағйир ёфт. Барои ҳамин забон ва тавассути он миллат барои истиқлоли ба даст овардаи имрӯз дар ҳама давру замонҳо дар ҳолати талош қарор дошт, ҳам дар ҳолати пинҳонӣ, ҳам дар ҳолати ошкоро барои ба даст овардани истиқлолият. Ва забони тоҷикӣ дар ин ҷода, дар масири таърих бисёр нақши калидсоз дошт ва бисёр нақши арзанда дошт. Роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар суханрониҳояшон пайваста ба масъалаи аҳамияти забони тоҷикӣ ҳамчун забони расмии давлат ва рамзи ҳуввияти миллӣ таъкид мекунад. Паёмҳои солонаи шодбошии роҳбари давлат ба муносибати рӯзи забони давлатӣ як гувоҳи равшан ба ин аст, ки забони тоҷикӣ ҳамчун арзиши миллӣ ва фарҳангӣ бояд нигоҳ дошта шавад ва рушди он бояд дар тамоми соҳаҳо таъмин гардад. Забони тоҷикӣ дар шумули қадимтарин забонҳои Хуросону Мовароуннаҳр меросбари забонҳои бостонии ориёист. Олимону донишмандони сатҳи ҷаҳонӣ эътироф карданд, ки дар таърихи тамаддуни башар тоҷикон ҳамчун халқи ориёинажод яке аз миллатҳои қадимтарин ва забони модарии мо, яъне забони тоҷикӣ, аз ҷумлаи забонҳои бостонии сайёра ба ҳисоб мераванд ва дар ин хусус ҳазорон таҳқиқоти илмӣ анҷом дода шудааст. Албатта, мақоми забони тоҷикӣ дар давраҳои гуногун таҷассумгари вуҷуд доштани миллати тоҷик ва давлати тоҷик буданд. Аз он ҷумла мо хуб медонем, ки зиёда аз ҳазорсолаҳо аст, ки ин забон бо осори худаш, бо адибони худаш, бо шоирони худаш ва бо он таърихнигорое, ки аз тамоми ҳамон давраҳо ба мо мерос мондаанд, бо онҳо мо худро муаррифӣ карда метавонем на танҳо дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, балки дар тамоми ҷаҳон гӯем ҳам хато намекунем, чунки хеле ки мо медонем, ҳар дафъа аз тарафи ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон махсус ва махсус ба ҳамин забони тоҷикӣ, яъне мақоми давлатӣ гирифтани забони тоҷик диққати хеле ҷиддӣ медиҳанд ва ҳатто худашон ҳам вақте ки берун аз Ҷумҳурии Тоҷикистон ба сафарҳои хориҷа дар анҷуманҳо иштирок мекунанд, бо ин забони ширину волои тоҷикӣ ҳарф мезананд ва маъруза мекунанд, ки ин боиси он мегардад, ки ҷаҳон кӣ будану Ки чӣ гуна будани миллати тоҷикро аз рӯи симои ҳамин пешвои миллат мешиносанд. Дар ҳақиқат забон яке аз унсурҳои асосии ҳуввияти миллӣ буда, на танҳо воситаи муошират, балки таҷассумгари арзишҳои фарҳангӣ, таърихӣ ва маънавии ҳар як миллат мебошад. Забони давлатӣ, ки дар ҳар як кишвар ҳамчун воситаи расмии идоракунӣ, таълим ва расонаҳои оммавӣ истифода мешавад, нақши муҳимро дар ташаккули ҳуввияти миллӣ ва мустаҳкам кардани давлатдорӣ мебозад. Ҳар миллате бо забони худ ҷаҳонбинии хоси худро меофарад, арзишҳои таърихӣ ва фарҳангии худро ба наслҳои оянда интиқол медиҳад. Худшиносии миллӣ бехудшиносӣ дар забон, бе дӯст доштани забон, бе аз худ кардани нозукиҳо ва паҳлӯҳои бисёр мухталифи забони тоҷикӣ, бе дарки зебоӣ ва шаҳду шириниҳои ин забони шево ғайриимкон аст. Шумо тасаввур кунед, вақте ки кӯдаки навзод ба дунё меояд, вайро гаҳворабандон мекунанд, ба гаҳвора мехобонанд. Аввалин чизе ки сар мешавад ба забони тоҷикӣ, бо забони ноби тоҷикӣ хондани суруди Алла дар гӯши ҳамин тифли навзод аст. Аз ҳамон давра лаззати забони тоҷикӣ, тавоноии забони тоҷикӣ ба вуҷуди ҳар як тифли тоҷик ворид мешавад ва дар вуҷуди ҳар як тифли тоҷик он ташаккул меёбад то давраи дар қайди ҳаёт буданаш. Чун ин забон забони ноз аст, забони назм аст, забони меҳрубонӣ аст, забони ба ҳам овардани мардум аст. Барои ҳамин агар ки кӯтоҳ карда гӯем, ҳамаи замзамаҳо, нозукиҳо, меҳрубониҳо ва дигар арзишҳое ки дар ин забон ҳастанд, аз чакидани хуни нофи фарзанди тоҷик ва хобонидани он дар гаҳвора сарчашма мегирад. Забони шево ва шоиронаи тоҷикро мисли модар ва ватани худ дӯст дорем ва онро ҳамчун гавҳари бебаҳои ҳастиамон ҳифз кунем. Бинед ки худи ҷаноби олӣ борҳо гуфтанд, ки забони мо забони шеър аст, забоне аст, ки оҳанги махсуси худро дорад. Мо бояд бо ин забон фахр карда бошем, арҷ гузорем ва онро аз калимаҳои забони ғайр суфтаву беолоиш нигаҳ дорем. Ва ҳамин гуна суханҳои ҷаноби олиро мо ба ҷавонон талқин менамоем ва онҳо ки пайравони пешвои миллат ҳастанд, ҳамеша мо мегӯем, ки дар баробари ба кору пайкори пешвои маҳбубу муаззами кишвар пайравӣ кардан, ҳамчунин ба нутқашон, тарзи сухангуфтанашон, гуфторашон пайравӣ намоянд. Зеро кас як аз гуфтору кирдорашон як рӯҳи маънавӣ, як илҳоме мегирад. Имрӯзҳо мо ҷашни забони давлатиро бо шукӯҳ ва бо тантана ҷашн гирифта истодем ва хушбахтона ҳар сол 5 октябр мо забони давлатиро бо тамоми шукӯҳу шаҳоматаш пешвоз мегирем, ба хотири он ки мо медонем, ки сутуни ҳастии ҳар як давлату миллат дар забони вай таҷассум меёбад. Бинобар ин мо ин забони худро бояд ки ҳамчун гавҳараки чашм тоза, покиза ва беолоиш нигоҳ дорем ва ҳифз кунем. Дар замони соҳибистиқлолӣ васоити ахбори омма ба рушди забони тоҷикӣ низ саҳм мегузорад, зеро миқдори зиёди маводҳои иттилоотӣ бо тоҷикӣ нашр мешаванд. Мавҷудияти барномаҳои таълимӣ, фарҳангӣ ва илмӣ ба забони давлатӣ забонро ғанӣ месозад. Забони тоҷикӣ тавассути васоити ахбори омма дар минтақаҳои гуногуни кишвар ва ҳатто берун аз он паҳн мегардад. Мақоми забони тоҷикӣ дар васоити ахбори омма қавӣ аст, зеро он забони расмии давлат ба ҳисоб меравад. Дар маҷмӯъ нақши воситаи ахбори омма дар содагӣ, ташаккули забони тоҷикӣ хеле муассир аст. Масалан, вақте ки як нафар телевизионро тамошо мекунад ё ки матбуотро мутолиа менамояд, ҳатман ба ҳамон ибораву ҷумлаву суханҳое ки Рӯзноманигор менигорад ё ки дар телевизион баён мекунад, такя мекунад ва мин баъд дар кадом як чорабинии маҳфил иштирок мекунад, ҳатман дар такя ба ҳамон гуфтаҳои ҳамшунидааш андешаашро баён мекунад. Ва имрӯзҳо мо метавонем на танҳо дар тозагии забон, балки дар риояи меъёрҳои қонуни забони тоҷикӣ нақши муассири хешро гузорем, зеро бо ташаббуси роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯзҳо 20 санади меъёрии ҳуқуқӣ қабул гардидааст, ки мақоми забони давлатии моро боз ҳам мустаҳкам мегардонанд ва нуфузи онро дар ҷамъият боло мебардорад. Дар баробари ин имконияту шароиту аз дидгоҳи ҳуқуқӣ шароит фароҳам меорад, то соҳибони забони дигар озодона дар ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистон муошират кунад бо забони модарии хеш. Забони тоҷикӣ яке аз забонҳои бостонӣ ва пурғановати ҷаҳон аст, ки аз давраҳои қадим то ба имрӯз ҳамчун забони шеър ва адабиёт маъруф мебошад. Ин забон асрҳо боз суханҳои ҳазорон шоиронро нигаҳ дошта, мероси бузурги адабии ҷаҳонӣ офаридааст. Забони тоҷикӣ забони ишқу зебоӣ, ҳикмату маърифат ва забони шоирона аст. Забони тоҷикӣ аз қадим то имрӯз забони адабиёт, ҳикмат ва зебоист. Ин забон садсолаҳо мероси бузурги классиконро аз Рӯдакиву Фирдавсӣ то Саъдиву Ҳофиз ва Бедил дар худ нигоҳ доштааст. Забони мо бо оҳанги нарму ширин ва имконоти васеи ифода аз дигар забонҳо фарқ мекунад. Ҳар калимаи тоҷикӣ қобилияти шоирона доштанро дорад, зеро он пур аз мусиқӣ, тасвир ва тадбирҳои зебост. Панд ҷӯӣ, панд ҷӯӣ, эй ҷаноб, ҳар чӣ меҷӯӣ биҷӯ. Бекарон баҳрест, гавҳар беҳисоб, ҳар чӣ меҷӯӣ биҷӯ. Форсӣ гӯӣ, дарӣ гӯӣ, варо ҳар чӣ мегӯӣ бигӯ. Лафзи шеъру дилбарӣ гӯӣ, варо ҳар чӣ мегӯӣ бигӯ. Баҳри ман танҳо забони модарист, ҳамчу шири модар аст. Баҳри он ташбеҳи дигар нест, нест, чунки меҳри модар аст. Зин сабаб чун шӯхиҳои дилбарам дӯст медорам маро, чун навозишҳои гарми модарам дӯст медорам. Забони тоҷикӣ, ки таърихи чанд ҳазорсолаи фарҳангӣ ва илмӣ дорад, имрӯз ҳамчун рамзи миллат ва воситаи ҳуввиятсозӣ пазируфта шудааст. Давлат ва ҷомеа ҳамеша ба рушди он таваҷҷӯҳ доранд, зеро забон пояи истиқлолияти маънавӣ ва ваҳдати миллӣ мебошад. Бо вуҷуди ин, солҳои охир як падидаи нигаронӣкунанда мушоҳида мешавад, ки қисме аз ҷавонон дар гуфтор ва муоширати ҳаррӯза ба забонҳои дигар бештар такя мекунанд ва аз забони модарии худ камтар истифода мебаранд. Омилҳои асосие, ки бештар ҷавонони мо хуб бо забони модарии худашон, яъне бо забони тоҷикӣ муошират карда наметавонанд, таҳкурсии асосии ин зинаҳо кам мутолиа намудани асарҳо мебошад, яъне китобҳои бадеӣ мебошад, аз бар намудани луғатҳо мебошад. Аз ин рӯ онҳоро мебояд, ки бештар мутолиа намоянд, бештар ҳифз намоянд ашъори гузаштагони моро ва саводнок шудани онҳо ин аллакай шаҳодат ё дарак аз он медиҳад, ки насли ҷавони мо хеле бо фарҳангу фарҳангдӯст мебошанд. Забони модарии худа одам бояд ягон бор гум накунад. Барои ҳамин ин вобастагӣ аз якум аз муҳити оила. Падару модар бояд ҳама вақт дар бораи забони модарӣ, дар бораи нобиғаҳои тоҷике, ки Асарҳошона бояд доим дар ба фарзандошон дар бораи асарҳои яке аз нобиғаҳои вай, ки асари Шоҳномаи Абдулқосим Фирдавсӣ, бояд гап занану фарҳанги тоҷикии худашона бояд гум накунанд. Барои ҳамин пешвои миллати мо, ки ҳама вақт дар сафарҳои хориҷиаш ки меравад ё бо муқим тоҷиконе, ки дигар давлатҳо ҳастанду бо ваёам вохӯрӣ мекунад, ҳама вақт бо ё дар бораи маданияту забону тоҷикиро гум накардана ҳама вақт суҳбатҳои самимона мегузаронанд. Забони тоҷикӣ дар замони нави давлатдории миллии мо барои тақвияти муносибатҳои сиёсиву иқтисодӣ ва иҷтимоию фарҳангӣ ҳам дар дохил ва ҳам дар хориҷи мамлакат рисолати бештар ба зимма дорад. Забони тоҷикӣ на танҳо ба ҳолати дохилии кишвар, балки дар равобит бо дигар кишварҳо ва дар муносибатҳои байналмилалӣ низ нақши муҳим мебозад. Забони расмии кишвар дар таҳкими муносибатҳои сиёсиву иқтисодӣ ва фарҳангии мамлакат, ҳамчун дар таҳкими оромиш ва ҳамбастагӣ дар дохили ҷомеа аҳамияти калон дорад. Дар омӯзиши забонҳои хориҷӣ яке аз факторҳои асосие, ки дар омӯзиш, дар ҷараёни омӯзиши чӣ забони русӣ, чӣ забони англисӣ ё олмонӣ, фактори асосӣ ин донистани забони модари худ дар сатҳи боло мебошад. Агар гӯем, ки тоҷик, фард, фарди тоҷик грамматикаи забони худро, грамматикаи забони модарии худро мукаммал надонад, агар донистани, омӯхтани забони ғайр номумкин мебошад. Аз ҳамин сабаб ман фикр мекунам, ки ҳар як тоҷике, ки худро ҳамчун як фидоӣ, ҳамчун як ватандӯст ки меҳисобад, бояд забони модари худро дар сатҳи баланду аъло донад. Забони тоҷикӣ, ки яке аз забонҳои арзишманд ва забони гуворо ба ҳисоб меравад, адибону шоирон ва нависандагони ҳамватаниву хориҷӣ дар бораи ин забони ноби тоҷикӣ суханҳои хуб гуфтаанд, ки ин суханҳо барои рушд ва устувор гаштани забони миллии мо заминагузор мебошад. Дар мавриди бузургии забон, зебогии забони тоҷикӣ бузургони ҳам дохилӣ ва ҳам беруна бисёр ақидаҳои ҷолиб иброз доштаанд. Аз он хусус ҳамчунин мо бояд бигӯем, ки Бернард Шоу дар мавриди бузургии забон мегӯяд: «Дар шарқ аз забони дарӣ ширинтар забоне нест». Ё ин ки Муҳаммад Иқболи Лоҳурӣ дар байте бисёр хуб гуфтааст: «Гарчи ҳиндӣ дар узубат шакар аст, тарзи гуфтори дарӣ ширинтар аст». Ва ё ин ки Гётеи оламшумул дар ҷое гуфта буд, ки месазад, ки барои омӯхтани забони тоҷикӣ форсидарӣ уқёнус, баҳрҳо, кӯҳҳо, уқёнусҳоро пойи пиёда убур кард. Яъне ин шаҳодат аз он медиҳад, ки мо яъне саробони ин забон ҳастем. Мо бояд ифтихор аз он дошта бошем, ки ин забон забони ниёгони мо аст ва ин забонро мо аз касе ба орият нагирифтаем. Ва бояд бигӯям, ки шоир Низомии Ганҷавӣ хуб фармуда: «Забон ҷон асту ҷондоруи ҷон аст, магар чун ҷон азиз аз баҳри он аст».